салом бинандагони меҳрубон, шумо сархати рӯйдодҳоро дар тақдим аз радиои Озодӣ тамошо доред. имрӯз 17 март аз сафари пешорӯи Эмомалӣ Раҳмон ба Амрико ва изҳороти паймони миллии Тоҷикистон дар ин робита мегӯем. ҳукми шахсе ки муҳокимаашро дар Бадахшон Говсуд номид бетағйир монд. Британия ба даъвати муҳоҷирони бештари тоҷик ба кор ҳавасманд будааст ва муҷозоти ронандаи дағалгуфтори троллейбус дар Душанбе. комиссияи мустақили байналмилалии зери назорати Созмони Милали Муттаҳид мегӯяд, дар ҷараёни ҳамлаи бидуни далел ба хоки Украина Русия ба таври густарда ба поймол намудани ҳуқуқи инсон ва меъёрҳои башарӣ роҳ додааст. Дар гузориши ин ниҳод, ки 16 март нашр шуд, гуфта мешавад, баъзе аз ин гуна иқдомҳои Русия баробар ба ҷинояти ҳарбӣ мебошад. муаллифони гузориш кушторҳои афроди мулкӣ, азияти мардуми осоишта, ҳабсҳои худсарона, таҷовуз ба номус ва кӯчонидани иҷбории кӯдакони украинӣ ба манотиқи зери назорати Русияро ёд карданд. Ба қавли комиссия, ҳамлаҳои Русия ба сохторҳои энергетикии Украинаро метавон ҷинояти ҳарбӣ арзёбӣ намуд ва таҳқиқи ин ҳамлаҳо бояд идома ёбад. комиссияи мазкур моҳи марти соли гузашта баъд аз оғози таҷовузи Русия ба хоки Украина таъсис ёфта аз 3 коршиноси мустақил иборат мебошад. президенти Тоҷикистон ҳафтаи оянда барои ширкат дар як ҳамоиши вобаста ба об ба шаҳри Нью-Йорки Амрико сафар мекунад. Дафтари матбуоти президент ба Радиои Озодӣ гуфт, сафари Эмомалӣ Раҳмон ба Амрико аз 20 то 24 март идома хоҳад кард. Дар назар аст, ки раиси ҷумҳур дар конфронси Созмони милал оид ба баррасии миёнамоҳлати 10-солаи об иштирок намояд. Ин ҳамоиш бо раисии Тоҷикистон ва Ҳолланд баргузор мешавад. ҷузъиёти бештари сафари раиси ҷумҳури Тоҷикистон ба Амрико феълан маълум нест. дар пешорӯи ин сафар паймони миллии Тоҷикистон Эътилофи нирӯҳои мухолифини тоҷик дар хориҷ аз кишвар изҳорот пахш кард. Ба навиштаи Эътилоф, тибқи иттилои ба онҳо расида, Эмомалӣ Раҳмон нақша дорад аз 21 то 29 март ба Аврупо ва Амрико сафари корӣ анҷом диҳад. Дар изҳорот омадааст, ин сафар ба қаламрави кишварҳое мисли Олмон, Британияи Кабир ва Амрико, ки асоси бунёдиашон арзишҳои демократӣ эълон шудааст, сурат мегирад. дар соатҳо ва дақиқаҳое ки Эмомалӣ Раҳмон дар кишварҳои озод истиқбол мешавад, дар зиндонҳои Тоҷикистон ба шиканҷаи садҳо дигарандеш идома хоҳанд дод, гуфта шудааст дар изҳорот. аммо мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, ки Эмомалӣ Раҳмон дар кишварҳои аврупоӣ ист нахоҳад кард. додгоҳи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳукми яке аз хишовандони фаъоли зиндонӣ Ораз Вазирбековро бетағйир гузошт. Баррасии шикояти Тоҳир Абдулбеков, раиси собиқи идораи коммуналии Хорух ва узви пешини маҷлиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон рӯзи 15 март паси дарҳои баста гузашт. додгоҳи шаҳри Хорух ӯро дар моҳи декабри соли гузашта ба гуноҳи тундгароӣ ва истеҳсолу нигаҳдорӣ, интиқоли мол ва маҳсулоте ки ба талаботи бехатарӣ ҷавобгӯ нест, ба 6.5 соли зиндон маҳкум кард. наздиконаш рӯзи нестанд. худаш дар ҷараёни тафтиш ва баррасии парванда ҳама гуна иттиҳомро беасос дониста муҳокимаашро Говсуд номид. Тоҳир Абдулбеков язнаи Ораз Вазирбеков, фаъоли бадахшонӣ ва соҳиби чанд дукон дар Хорух аст. додгоҳи шаҳри Душанбе худи Вазирбековро, ки дар шароити мармуз аз Русия ба Тоҷикистон оварда шуд, дар аввали моҳи ноябри соли гузашта ба 16 соли зиндон маҳкум намуд. дар Душанбе ҷалби тоҷиконро ба корҳои мавсимӣ дар Британияи Кабир баррасӣ карданд. дар ин замина мулоқоти сардори хадамоти муҷирати Вазорати меҳнату муҷирати Тоҷикистон бо раҳбари ширкати Ops Labour Solutions Ltd Ҷонатан Бурҷес баргузор шудааст. бино ба иттилои хадамоти муҷират, дар ин дидор таъкид шудааст, ки Британия ба ҷалби муҷирони корӣ аз Тоҷикистон ҳавасманд аст ва ширкати мазкур ният дорад имсол барои сафарбар намудани шумораи бештари тоҷикон ба корҳои мавсимӣ ҳамкорӣ намояд. ҷонатан Бурҷес ҳадафи сафарашро ошноӣ ва баррасии масъалаи имзои соҳишнома дар ин замина гуфтааст. баъд аз беруншавии Британия аз Иттиҳоди Аврупо, дар ин авохир ҳазорҳо муҳоҷир аз Осиёи марказӣ, аз ҷумла Тоҷикистон, барои кори мавсимӣ дар ин кишвар имкон ёфтанд. моҳи гузашта сафири Британия дар Душанбе ба Радиои Озодӣ гуфт, муҳоҷирон аз Тоҷикистон ҳақ доранд танҳо 6 моҳ ва дар бахши кишоварзӣ дар кишвараш кор кунанд. Тим Ҷонс шумораи дақиқи муҳоҷирони тоҷикро нагуфт. ӯ тахмин зад, ки эҳтимол ҳазорҳо нафар ҳастанд. ба қавли сафир, баъзе муҳоҷирон аз Русия рафтанд.
گروهی از ساکنان چند بینای استقامتی از محله گپرزیم دوشنبه شکایت دارند که 3 روز به این طرف بی آب ماندند. به گفته آنها قبرها خراب شده، به تخانه ها آب در آمده است. ساکنان ادعا دارند که در این 3 روز هیچ کس از مقامات به داد آنها نرسیده است. همکاران ما با مسکونان بیناهای بی آب مانده صحبت داشتند و گزارش در این باره در برنامه اخبار آزادی تقدیمتان می شود. بینندگان عزیز، حتما این برنامه و هم این گزارش را ببینید و اگر با وضعیت همسان روبرو شدید زیر همین برنامه برایمان نویسید. مؤسسه دوشنبه نقلیات خدمات رسان یک راننده ترالیبوس را جزا داده است. به قبل این مؤسسه سنت الله باباخانов نسبت ساکنین نابینای پایتخت دغل رفتاری کرده است. مطلب شکایتی مادر دختر معلول در شبکه‌های اجتماعی به محاکمه رفتاری راننده در جلسه ماموریت باعث شده، بعد آن راننده از کار آزاد گردید. همچنین رهبر او سردار مؤسسه کارخانه واحد دولتی ترالیبوس برای خنک نظری تنبیه گرفته یک مسئول دیگری کارخانه به وظیفه پستر تعیین شده است. وقتی آخر شکایت‌های ساکنان دوشنبه از رفتار دغل راننده‌های ماشین‌های مسافرکش زیاد شده است. تا این دم در پایتخت ده‌ها راننده بخصوص اتوبوس مشروطه و ماشین‌های تاکسی برای رفتار ناشایسته نسبت مسافران جزا داده شدند. بینندگان عزیز، حالا نگاهی می‌اندازیم به بازار اسعار خارجی در تاجیکستان. امروز 17 مارس بانک ملی نرخ روبل روسی را پایین‌تر نشان می‌دهد. از روبل بر عوض 142 سومانی و 50 درم فروخته می‌شود. $1 10 سومانی و 91 درم و 1 یورو باشد 11 سومانی و 55 درم ارزش دارد. سپاس دوستان مهربان که تا این لحظه برنامه ما را همراهی کردید. 4 ساعت بعد برای تقدیم برنامه اخبار آزادی به سودیا برمیگردیم. خود را احتیاط کنید.